8 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи 28-уми шаҳри Хуҷанд бинои нави муассисаи таълимии ғайридавлатӣ мактаби Пулодовро мавриди истифода қарор доданд. бинои нави муассисаи таълимии ғайридавлатии мазкур дар иртибот ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар масоҳати 2980 метри мураббаъ барои зиёда аз 1200 нафар хонанда дар ду баст бо тарҳи муосир бунёд гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур бо ҷалби зиёда аз 100 нафар коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мубин бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талаботи замони муосир анҷом дода шудааст. طول 5 سال است که در مؤسسه تعلیمی غیردولتی مؤسسه پولوتوف فعالیت کاری دارم. باعث افتخار است که بخشیده به 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند باز یک مؤسسه نوی تعلیمی از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان مؤسسه تعلیمی غیردولتی مکتب پولوتوف به استفاده داده شد. бинои муассисаи таълимии ғайридавлатии мактаби Пулотов аз тахтхона ва 3 ошона иборат буда, дорои 31 синфхона аз ҷумла 2 ташхисгоҳи фаннӣ, 2 синфхонаи технологияи иттилоотии пайваст бо шабакаи байналмилалии интернет, 2 синфхонаи технологӣ ҷиҳати рушди ҳунарҳои мардумӣ, кабинетҳои фаннӣ, утоқ барои омӯзиши шоҳмот, ҳуҷраҳои корӣ, китобхонаи электронӣ, толори маҷлисгоҳ барои зиёда аз 100 нафар, ошхона бо 120 ҷои нишаст, ҳуҷраи тиббию дандонпизишкӣ, бохона ва дигар иншооти ёрирасон аст, ки бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошанд. ҳамчунин барои хонандагон дар ин муассисаи таълимии ғайридавлатӣ китобхона бунёд карда шудааст, ки он дорои зиёда аз 9000 нусха китобҳои дарсӣ, бадеӣ, сиёсӣ ва дастурҳои методии таълимӣ аст. мактаби мо имсол 25 сол шуд. валами дар тӯли 25 сол тамоми хатмкунандагони мо дар мактабҳои олӣ на фақат ҷумҳуриямон дар بیرون از آن در روسیه، در آمریکا، در چین و دولت‌های دیگر تحصیل میکنند و داخل میشوند خودشون. بیشتر به صفت ما اهمیت میدیم که صفت دانش باشد، قاری ازیاد نکند و همون آن چیزی که سبق میگیرد برای وای در آینده استفاده برده شود. دوم که با فن‌های دقیق بسیار ما اهمیت میدیم، چه که من رشد فن‌های دقیق اعلان کرده شده است. حرکت میکنیم که این فن‌های دقیق بیشتر بچه‌ها از خود کنند. آموزگاران از روی آزمون انتخاب کرده میشوند و خوانندگان هم از روی آزمون انتخاب کرده میشوند. بعد سپردن این مجموعه ما یک دو بنای تحصیلی بنا کردن ما لازم، یک باغچه میشود و یک
мактаби ибтидоӣ. Пас аз он хобгоҳ ташкил мекунем барои 180 нафар. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоии аз шароити таълимӣ дар синфхонаҳо бо хонандагон суҳбати озоду самимӣ карданд ва онҳоро ба омӯзиши ҳарчи бештари донишҳои замони муосир аз ҷумла фанҳои дақиқ, забонҳои хориҷӣ ва технологияи компютерӣ ҳидоят намуданд. воқеан ҷаҳони муосирро бе дастрасии техникову технологияҳои инноватсионии пешрафта тасаввур кардан ғайриимкон аст. маҳз бо ташаббуси хиратмандонаи пешвои миллат солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шуд ва ба рушди тафаккури техникӣ ва ҷаҳонбинии илмии ҷомеа такони ҷиддӣ мебахшад. дар ин даргоҳи илму маърифат бо мақсади расидан ба ҳадафҳои бисёла дар асоси раҳнамоиҳои бевоситаи сарвари маорифпарвари мамлакат ба омӯзиши илмҳои дақиқ таваҷҷӯҳи бештар дода шуда, дар он барои хонандагон муосиртарин шароит муҳайё карда шудааст. бинои нави муассисаи таълимии ғайридавлатии мактаби Пулотов бо технологияҳои нави муосир ҷиҳозонида шуда ба талаботи имрӯза ҷавобгоҳ мебошад. дар сан ва атрофи бинои нави таълимии ғайридавлатии мактаби Пулотов дар баробари анҷоми корҳои капгузоркунии ободонӣ майдончаи варзишӣ ки барои бозии футболу волейбол пешбинӣ гардидааст сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. мавриди зикр аст ки муассисаи таълимии ғайридавлатии мактаби Пулотов аз шумули нахустин муассисаи ғайридавлатиест ки соли 1996 таъсис ёфта ҳадаф аз бунёди он тарбияи хонандагони соҳибистеъдоду болоёқат ва баландбардоштани сатҳи таълиму тарбия тибқи стандартҳои байналмилалӣ мебошад. мо насли хушбахти замонем ки имрӯз бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нави муассисаи таълимии ғайридавлатӣ мактаби Пулотов бо қудуми мубораки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид ки хеле миннатпазирем. имрӯзҳо мо шукргузорӣ аз даврони истиқлол пояндагии ваҳдати милливу сулҳу субот мекунем ва дар қалби кӯчаки худ меҳри ин сарзамин, меҳри ин ватани нозанинро ҷовидона ҷо мекунем. мо толибилмон имрӯз бениҳоят шод ҳастем, зеро бо ташрифи мубораки пешвои муаззами миллат чунин як муассисаи таълимӣ баҳри мо хонандагон ифтитоҳ гардид. чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат пайваста дар баромадҳои худ ҷавононро қувваи пешбарандаи ҷомеа, ояндаи миллат меноманд. мо насли наврас кӯшиш менамоем ки ба боварии пешвои муаззами миллат сазовор гашта дар оянда фарзандони арзандаи миллати хеш ба воя расем ва баҳри ободӣ ва гулгулшукуфои кишвари азизамон Тоҷикистони соҳиб истиқлол саҳмгузор бошем. солҳои аввали ташкилёбӣ дар ин муассисаи таълимии ғайридавлатӣ 21 нафар омӯзгор фаъолият дошт ки шумораи хонандаҳо он вақт 78 нафарро ташкил медод. бо фароҳам гардидани шароити мусоиди таълиму тарбия шумораи омӯзгорон ва хонандагон дар ин муассисаи таълимии ғайридавлатӣ тадриҷан зиёд гардид. айни замон дар ин муассисаи таълимии ғайридавлатӣ 676 нафар хонанда таҳсил намуда ба онҳо 44 нафар омӯзгори соҳибтаҷриба таълиму тарбия медиҳанд. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таълим ва дониши хонандагон дар ин муассисаи таълимии ғайридавлатӣ гузаронидани дарсҳои ғайристандартӣ муштарак ва ҳамгиро ба роҳ монда шудааст ки ин раванд натиҷаҳои босамар хоҳад дод. барои инкишофи нутқи хонандагон ва васеъ намудани ҷаҳонбинии онҳо ин муассисаи таълимии ғайридавлатӣ бо Ассотсиатсияи Тоҷикистон оид ба мубодилаи донишҷӯён ҷиҳати таҷрибаомӯзии техникӣ ҳамкорӣ дорад ки хатмкунандагони ин мактаб имкон доранд таҷрибаомӯзиро дар хориҷи мамлакат гузаронанд. шароити мусоиди таълимӣ имкон фароҳам овард ки 57 нафар хонандагони муассисаи таълимии ғайридавлатии мактаби Пулотов зимни ширкат дар олимпиадаҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гарданд.